дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 деҳаи дарғи ноҳияи айнӣ ба ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мешавад. Ин бозгӯи он аст, ки дар минтақаҳои дурдасти кишвар иқдомҳои наҷиби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушду оммавияти варзиш мавриди амал қарор мегирад. дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушду оммавияти варзиш дар саросари мамлакат дастгирӣ меёбанд. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 ба номи Наврӯз Восифи деҳаи дарғи ноҳияи айнӣ ки яке аз дурдасттарин деҳаҳои ин ноҳия мебошад, ба ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. Омӯзгорони тарбияи ҷисмонӣ ва омодагии дифои ҳарбии мактаб бо мақсади дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ ва далерию ҷасурӣ ба вой расонидани наврасон мунтазам чорабиниҳои варзиши ба роҳ монда онҳоро ба ин машғулиятҳои варзишӣ ҷалб менамоянд. дар мактаби мо дар ҳамаи солҳои истиқлолият толори варзишӣ бунёд карда шуд. дар мактаби мо ҳар ҳафта рӯзи шанбе мусобиқаҳои варзишӣ гузаронда мешавад ки тамоми хонандагони он мактаб ба онҳо ширкат меварзанд. дар намудҳои футбол, волейбол мана ҳамин сол хонандагони мо дар деҳаи раз дар ҳамин мусобиқаи футбол иштирок карда ҷои дуюмро гирифтем. дар мусобиқаи зудо бошад, гӯштини тарзи зудо ки дар деҳаи вешаб шуда гузашт, дар онҷо ду хонандаи мо соҳиби ҷои дуюм ва сеюм шуданд ки онҳо бо медали нуқра ва биринҷӣ сарфароз гаронда шуданд. барои баргузор намудани чорабиниҳои варзишӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ин деҳа тамоми шароитҳо муҳайё аст. толори варзишӣ, майдончаҳои футбол ва волейболу баскетбол ба қадри имкон ҷавобгӯи талаботанд. роҳбарияти ин муассисаи таълимӣ дар нақша доранд имсол майдончаи футболро сабз намоянд. имрӯз боиси хурсандӣ аст ки ҳукумати кишвар дар қатор дигар соҳаҳо ба соҳаи варзиш низ бисёр таваҷҷӯҳи зиёд дорад. мактаби мо ҳам ки яке аз мактабҳои дурдастарин ноҳияи айнӣ ба ҳисоб меравад. солҳои пеш орзу доштем ки ҳамин хел майдонҳои варзишӣ ташкил гирдем. ният дорем ки ин майдончаи варзиширо алафпӯш карда хонандагонро дар соҳаи спорт боз ҳам мастар тарбия кунем.